салом ба якоякатон бинандагони бениёдгиромии радио зодӣ. умедворам хубу хушед ва омодаи шунидани ахбори тоза. соат ба вақти прагата ва дар Москав 12 аст. ман Шалои Гулхоҷа дар чанд дақиқаи дигар бароятон хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам ва сипос мегӯям ки пайваста моро ҳамроҳӣ мекунед. Оҷонсии зидди фасоди Тоҷикистон аз боздошти як ҷарроҳи бемористони нирӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ хабар медиҳад. Дастгиршуда ба гирифтани пора муттаҳам мешавад. Оҷонсӣ аз гумонбар Фаридун Мирзоев ном бурдааст. Ба қавли манбаъ, ӯ тобистони соли гузашта барои таҳия ва додани санади қалбакии тиббӣ дар мавриди корношӯямии яке аз сарбозон аз модараш 20 000 сомонӣ талаб кардааст. Табиби муттаҳам аз ин маблағ $1000 амрикоӣ ва 2000 сомониро пешакӣ гирифта, боз овардани 8000 сомонӣ пули боқимондаро тақозо мекунад. Дар хабарнома омадааст ки табибро ҳангоми гирифтани ин пул дастгир намуданд. Фаридун Мирзоев ба гирифтани мукофот борои тамаҷҷӯӣ айбдор мешавад. Ба ӯ бар асоси ин банди қонун аз 30 то 60 000 сомонӣ ҷарима ва ё то 2 соли зиндон таҳдид мекунад. дирӯз вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон бо намояндаи вижаи дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид дар Осиёи Марказӣ мулоқот кардааст. Суҳбати Сироҷдини Муҳриддин бо Наталья Герман телефонӣ анҷом шудааст. Дар ин бора Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар медиҳад. Тибқи иттилои манбаъ, ҷонибҳо масъалаҳои муҳими ҳамкорӣ дар самтҳои рушди устувории минтақа, тағйирёбии иқлим ва мубориза бо терроризму ифротгароиро баррасӣ карданд. соли гузашта дар вилояти Суғд ба беш аз 15 000 хонаводаҳои камбизоат ки кӯдакони то 3 сола доранд кӯмаки фаврии иҷтимоӣ расонида шудааст. бино ба маълумоти раёсати ҳифзи иҷтимоии ин вилоят, маблағи умумие ки ба ин оилаҳо аз ҳисоби Бонки ҷаҳонӣ пардохта шуд 7,5 миллион сомониро ташкил медиҳад. кӯмакҳои якдафаинаро ки андозаашро Тоҷикистон муайян кардааст 400 сомонӣ аст. дар гузашта теъдоде аз табақаҳои камбизоат дар кишвар гуфтанд ки бо вуҷуди ваъдаи мақомот барои тақсими ин пул ба онҳо кӯмаке нагирифтанд. мақомот мегӯянд онҳое ки ин кӯмаки ройгонро дастрас мекунанд қашоқ ҳастанд ва расман дар идораҳои ҳифзи иҷтимоӣ сабти ном шуданд. бинобар омори расмӣ дар Тоҷикистон ҳоло андаке беш аз 27% аҳолӣ камбизоат аст, вале бо шурӯи пандемияи коронавирус ва аз кор маҳрум шудани садҳо нафар дар Тоҷикистон ва Русия эҳтимол меравад ин адад ба маротиб бештар шуда бошад. додгоҳи вилояти Хатлон як сокини ноҳияи Ёвонро барои қатли ҳамсараш ба 22 соли зиндон маҳкум кард. ҳукми Размат Қароқулови 33 сола дирӯз эълон шудааст. тибқи маводи парвандаи ҷиноӣ, рашки Қароқулов боиси муноқиша байни зану шавҳар гардид. рӯзи 27 ноябри соли гузашта ҳангоми ҷанҷоли оилавӣ ҳамсари 33 солаи маҳкум шуда ба ӯ мегӯяд ки тифли 2 моҳаи баднаш на аз ӯ балки аз амаки Қароқулов аст. дар натиҷа Размат Қароқулов аввал ҳамсарашро латукуб карда, сипас бо корд 3 зарба ба гарданаш мезанад. ин захмо боиси марги зан мегардад. додраси парванда гуфтааст, дар ҷараёни муҳокимаи додгоҳӣ гуноҳи Қароқулов пурра исботи худро ёфт ва ӯ муҳлати ҳукмашро дар зиндони низомаш сахт пушти сар хоҳад кард. ҳамчунин додгоҳ тарбияи 3 кӯдаки ноболиғи ин оиларо ба дӯши бародари занӣ кушташуда вогузор кард. тибқи як гузориши хабарнигорони бахши ӯзбекии радиозодӣ, ширкатҳои давлатии Ӯзбекистон барои истифодаи президенти ин кишвар Шавкат Мирзиёев як осоишгоҳи гарони пинҳонӣ ва аз ҷумла як обанбор бунёд намуданд. сокинони маҳаллӣ мегӯянд бунёди ин иншоот таъмини обро халалдор намуда, чандин оиларо водор ба тарк аз макони зисти доимиашон кардааст. гузориш ки бар асоси суҳбатҳо бо мансабдорон, сокинони маҳал ва сохтумончиён таҳия шудааст 23 феврал нашр шуд. маҷмӯа дар як минтақаи зери ҳимояи ЮНЕСКО дар ғарби қаторкӯҳи Тюншон бунёд шуда, дар майдоне барои парвоз ва фуруди чархбол ҳам сохта шудааст. ба қавли ҳамсуҳбатони бахши ӯзбекии радиозодӣ, бунёди маҷмӯа дар моҳи феврали соли 2017 оғоз ёфта, дар охири соли 2018 такмил гардидааст. осоишгоҳ ё худ дача дар 100 километрии ҷанубу шарқии шаҳри Тошканд дар минтақае бо номи Шовосой ҷойгир мебошад. мансабдорон ҳеҷ гоҳ расман дар бораи ҳадаф аз сохтмони ин маҷмӯа ва хароҷоти он ҳарф назаданд. чандин манбаъ ба бахши ӯзбекии радиозодӣ гуфтанд ки харҷи ин лоиҳа эҳтимол чанд сад миллион долларро ташкил кунад. Мирзиёев президенти дуюми Ӯзбекистони соҳиби истиқлол буда баъди марги Ислом Каримов дар соли 2016 ба сари қудрат омад.
дар тоҷикистон бунёди 5 мактаб бо маблағгузории ҳукумати русия дар 3 моҳаи дуввуми соли ҷорӣ шурӯъ мешавад. яке аз ин мактабҳо дар шаҳри хучанд сохта хоҳад шуд. сардори раёсати маорифи вилояти Соғд мегӯяд Осим Каримзода дар ин мактабҳои рӯззабон кӯдакон аз минтақаҳои гуногуни кишвар метавонанд таҳсил кунанд ва бинобар ин дар назди муассисаи таълимӣ хобгоҳ таъсис дода мешавад. барои таълими мактабачаҳо омӯзгорон аз тоҷикистон ва русия ҷалб мегарданд. ҳукумати русия моҳи декабри соли гузашта барои сохтумони мактабҳои русӣ дар тоҷикистон $30 миллион ҷудо намуд. фармонро дар ин замина сарвазири русия Михаил Мишустин имзо карда буд. мактабҳо дар Душанбе, Кӯлоб, Хуҷанд, Бухтар ва Турсунзода сохта мешаванд ки ҳар кадоми онҳо 1200 хонанда хоҳанд дошт. гурӯҳи вакилони конгресси амрико юриш ба қароргоҳи ҳизби асосии мухолифи ҳукумати гурҷистон ва ҳабси раҳбари онро таҳаввулоти амиқан нигаронкунанда номида даъват кардааст ки раҳбари ҳизб ва тамоми маҳбусони сиёсии гурҷистон раҳо гарданд. 23 феврал баъди ҳабси Ники Мелия, раҳбари ҳизби ҷунбиши муттаҳидаи миллӣ, 2 сенатор ва 2 вакили маҷлиси намояндагон ки аз ҳар ду ҳизби конгресси амрико намояндагӣ мекунанд, изҳороте пахш намуданд. ба навиштаи муаллифони изҳорот, истифодаи фосиди нирӯҳои ҳифзи ҳуқуқу тартиботи Гурҷистон ва низоми додгоҳӣ барои иҷрои амалҳои дорои ҷилои сиёсӣ, боқимондаҳои демократия ва роҳи Гурҷистон дар самти аврупои атлантикиро бо хатар рӯбарӯ мекунад. ва бинандагони азиз, медонам ки чун ҳамарӯза ҳоло низ дар бораи роҳпарвозҳо аз тоҷикистон ба русия ва баръакс аз мо мепурсед ва бояд бигӯям ки то ҳамин лаҳзаҳо дар ин замина ягон хабари наве дар даст надорем ва ҳоло низ тоҷикистон мунтазири омадани намояндагони русия ҳастанд барои омӯзиши вазъи эпидемиологӣ ва агар дар ин замина ягон навгоние шуд, мо ҳатман шуморо дар ҷараён хоҳем гузошт. хабаргузории Фарғона менависад ки дар Ӯзбекистон мехоҳанд ҷавобгарии ҷиноӣ барои таҳия, нигаҳдорӣ, воридот ва паҳн кардани маводи диниро бекор кунанд. дар ин бора дар тарҳи нави кодекси ҷиноии ин кишвар зикр шудааст. феълан барои амалкарди зерин қонунгузории Ӯзбекистон аз муҷозоти маъмурӣ то 3 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. дар Тоҷикистон низ ки таваҷҷӯҳи мардум ба мутолиаи китоб ба сурати умум хеле коста аст, бозори китобҳои мазҳабӣ ҳамчунон гарм боқӣ мемонад. мақомоти Тоҷикистон чанд сол боз талош доранд то ин бозорро зери назорати бештар гирифта аз паҳн шудани китобҳое ки ба ақидаи онҳо афкори бегонаро таблиғ мекунанд пешгирӣ намоянд. ва дар Тоҷикистон дар соли 2020 9 миллиону 400 ҳазор дона ниқоби тиббӣ истеҳсол гардидааст. бар пояи иттилои вазорати саноати кишвар, истеҳсоли номгӯи маҳсулоти нав аз ҷониби коргоҳҳои Тоҷикистон ба мисли ниқоби тиббӣ ва маводи антисептикиву шустушӯӣ соли гузашта дар авҷи пандемияи COVID-19 ба роҳ монда шудааст. ниқобҳои тиббии истеҳсоли Тоҷикистон дар баробари таъмини бозори дохилӣ ба кишварҳои хориҷӣ низ фурӯхта шудааст. аз ҷумла соли гузашта 2 миллиону 700 ҳазор донаи он ба Италия ва Сербистон содирот гардидааст. феълан дар Тоҷикистон 57 корхона ба истеҳсоли ниқобҳои тиббӣ, маводҳои муҳофизати шахсӣ ва антисептикӣ машғул буданд. ва бинандагони азиз, чун маъмул дар поёни суҳбат барои шумо дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 73 дирам таъин кардааст. имрӯз 24 феврал 1000 рубли русӣ 152 сомониву 80 дирам нархгузорӣ шудааст ки нисбати рӯзи гузашта 2 сомониву 20 дирам бештар мебошад. хуб, ин чанд хабари тозае буд ки хостам барои шумо дар ин соат бигӯям. албатта хабарҳои бештар аз инро дар ихтиёри шумо дар давоми рӯз мегузорем. дахатараш дар барномаи хабарӣ 3 соат пас шуморо интизорем. барори кор бароятон ва худро эҳтиёт кунед.